боз як сайти нав барои шумо аз Туркия. Салом алайкум дӯстон, барои шумо боз як сайти нав ёфтам ки шумо метавонед ки худатон аз Туркия прямой заказ кунед. Подписаться ва лайк монда видеоро то охир тамошо кунед. Ба Google медароем. дар поиск сайте ки ман мезанам шумо ҳамин сайта занен ва дароен. ҳамин якумгиша интихоб мекунем. даруни сайт медарояд, сайта мебинем ҳамаша ва ба менуи сайт медароем, мебинем ки дар сайт чӣ дорад. мисол чӣ аз ин сайт харида метавонем. нигоҳ кунед, ҳама намуди чиз дар инҷа ёфта мешавад. мисол либоса, обув, чизе ки шумо хоҳед меёбед. ба мисли ин дар Туркия боз сайтҳои бисёр ҳастанд ки шумо метавонед аз ҳамаи инҳо заказ кунед ва дар ҳар як сайт нарх ҳар хел аст. касоне ки мехоҳанд аз Туркия заказ кунанд метавонанд ба мо нависанд. мо кӯшиш мекунем сайтҳое ки ба шумо дар кор аст нишон дода, то заказе ки мекунед то якум заказ ба дасттон расидана кӯмак кунем. аз Туркия заказ кардан аз хитоида осон аст. ҳам нархи дастафкаи арзон дорад, ҳам молҳои басифат дорад. мисол ба менюш медароем, мебинем ягон чиза интихоб мекунем ва нархша мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. дар инҷа категория ҳаст. дар ин медароем ҳар якташ ба худаш отдельно чиз дорад. мисол якча интихоб мекунем, медароем нархша мебинем ба тоҷикӣ чанд пули тоҷикӣ мешавад. мисол як либосаш. мисол ҳамин футболкаро дар омадем, нархи якташ роз мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. якташа интихоб мекунем. мисол ҳамиша мегирем. ин скидка буд, аввал 399 лира буд, ҳозир 199 лира шуда. яъне 200 лира скидка шуда. ва переводчик медароем ва нархша мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. 199 лира яъне 61 сомон 69 дирам, яъне 62 сомони тоҷикӣ мешавад як футболка. агар кило қати ҳисоб кунем, то Тоҷикистон ҳамин тақрибан ҳамаш то дастафка 65 сомон 66 сомон меғалта. барои заказ кардан аз Турсия, Америка ва Хитой метавонед ки ба WhatsApp ё Telegram мо нависед. мо ба шумо ба ҳама нозикиҳояш нишон дода, то заказ ки мекунем ба дасттон расидана кӯмак мекунем. мо ба шумо сайтҳоро пешниҳод мекунем ки ҳамаш проверка кардагиян ва заказ кардагием. ба ҳамин хотир сайтҳоро мекунем ки шумода мисол буваринок боша, заказ ки кардем заказотон насӯзад. просто барои аввал омӯхтан дар кор, то наомӯзем заказ накунед, чунки як хатогии шумо метавонад ки закази шуморо админит кунад.